Как я ҷойку. Ҳа. Э, неки дасту панҷаи корай корам чам. Сас гул. Анам хел. Ҳа. Бес бес. Канзанетон. Шарбачаҳо канзанетон. Аҳа. Чаҷам чаҷам. Ассалому алайкум. Салом. Кор рафсад ми? Нағз. Худо ба шукр. Устод. Офарин, офарин. Андова монда? Ҳо. Ай телевизоршо баъд мечаспем. Ин тараф шашидем. Маълим ҷон. Ин тараф монда. Пушт мон қатем тараф. Офарин, офарин. Худо ба шукр. Ана бихир. Маълим ҷон кор мешав. Я масъала. Ман рӯз дигам. Ҳамон ҳай гуфта ку. Ҳамин иншо да систум. Ҳамин масъала бинем ман ҳамаша мекунам. Чӣ ҷон? Шумо кора кунед, рӯзи имтиҳон ха ман аз хотирам баромада монданаш мумкин. Баромада монданаш мумкин. Аз хотирам. Ҳам вақте ки манам имтиҳон гаштам, ин тараф он тарафи синф ба. Ҳамин остад оғил гӯетон ман мефаҳмам. Оғил. Хай баъд ин тараф сар кунед, хоб ме? Майли, иншоалло. Як қандайтон дига гап. Рагара сатила ҷо. Шогирде ки дар ҳайрат гузорад устодро. Гап дига гап. Офарин, офарин. Аҳа. Шуд. Ва мавзӯи имрӯзаи мо Наврӯз муборак. Бо нагӯед ки ҷо нест. Ҳаст, ҷоё ҳаст. Инам як навиштани иншо дохил мешуд. Ана агар шумо ҳамин иншо нағз нависетон, ман кӯшиш мекунам ки Наврӯзи оянд ба якта достчи нав гирам, ки дигар онҷа оянд навишта шавад. Че фаҳмитон? Ҳозираш бошед, ҷои гурмонак мекунем. Ман михел. Худтон аз медонитон, а, бачо? Наврӯз. Иди тарихи аст. Аз кадом аср ба мо омада расидааст? Дар кадом асрро қайд кардам, дар кадом асрро қайд накардам? Худи Наврӯз чӣ маъне дорад? Паропарак нашавад. Анам хел. Наврӯз муборак. Ман давидам. Китайо, тайёр шудетон бачо? Тез тез. Касе навишта тайёр шуд, мама тез буро. Тез биё. Биё ҷек. Панзан шуд, тамом, буро. Ҷавоб. Тез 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 касе. Хоп. Офарин, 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 офарин. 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 Панзан то. Шуд, ту чо кардӣ? Маълим ҷон гуфте ку андова кардӣ рӯзи иншо охир ку. Оғил? Балоза чапам оғили сохтагӣ те. Оғили сохтагӣ баъди сиёр чапа шуд, ду кови дига дар дураш монда мурд.